эълони санавахатсайри парвозҳо миёни Точикистону Руссия ҷадвал. вазорати умури хориҷаи Точикистон санаи парвозҳо барои баргардонидани шаҳрвандон аз шаҳрҳои гуногуни Русияро эълон кард. тибқи иттилои вазорати умури хориҷаи Точикистон, аз 25 июн парвозҳои чартерӣ барои баргардонидани шаҳрвандони Точикистон аз Москав, Санкт-Петербург, Казон, Новосибирск ва Екатеринбурги Русия оғоз мегардад. вазорати умури хориҷӣ таъкид кардааст, ки ҷадвали зерин, ки бо мақомоти дахтдори Русия мувофиқа шудааст, 25 июни 2020 бо хатсайри Душанбе Москав ва аз Душанбе ба Москав ширкати Точик Эйр, 26 июни 2020 бо хатсайри Душанбе Казон Душанбе ширкати Точик Эйр, 30 июни 2020 бо хатсайри Душанбе Новосибирск Душанбе ширкати Сомон Эйр, 1 июли 2020 бо хатсайри Душанбе Москав Душанбе ширкати Сомон Эйр, 6 июли 2020 бо хатсайри Душанбе Санкт-Петербург Душанбе ширкати Сомон Эйр, 7 июли 2020 бо хатсайри Душанбе Екатеринбург Душанбе ширкати Точик Эйр, 13 июли 2020 бо хатсайри Душанбе Москав Душанбе ширкати Точик Эйр, 14 июли 2020 бо хатсайри Душанбе Москав Душанбе ширкати Сомон Эйр. мақомот таъкид кардааст, ки дар раванди анҷом додани чунин парвозҳои аввалият ба табақаҳои осебпазир пеш аз ҳама беморон, занону кӯдакони хурдсол, пиронсолон, донишҷӯён, инчунин шахсоне ки ба сафари хидматӣ ба Русия рафта буданд, дода мешавад. зикр шудааст, ки бо дастури Истиҳоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирӣ аз паҳншавии бемории COVID-19 масъалаи барқарор намудани парвозҳои доимӣ ба ва аз Русия, Туркия ва Чин аз ҷониби мақомоти марбута мавриди баррасӣ қарор дорад.